намудҳои энергияи алтернативӣ. ин намудҳои энергия гармии табиӣ ва энергияи ядроиро истифода намекунанд. онҳоро энергияи алтернативӣ ё барқароркунанда меноманд, зеро доимӣ мебошанд. ҳаракати барқҳо, мавҷ, об ва гармии дохилии замин, боқимондаҳои партов ва растаниҳо, инчунин офтобу шамол, ки аллакай мо онҳоро истифода мебарем, ба энергияи алтернативӣ дохил мешавад. дунё ин маҷмӯи ҳамаи он чизҳоест, ки дар кайҳон вуҷуд дорад. замин, моҳ, офтоб ва ҳамаи он сайёраҳову ситораҳо дунёро ташкил мекунанд. дунё пур аз муъҷизаву асрори бузургу ҳаяҷоновар аст ва олимон кӯшиш мекунанд онҳоро пайваста ифшо намоянд. чаро мо ситораҳоро танҳо дар шаб мушоҳида мекунем? ҳангоме ки офтоб дар уфуқ пинҳон мешавад, шаб фаро мерасад ва дар пеши чашми мо манзараи мафтункунанда, яъне осмони ситоразор намудор мешавад. ҳамаи мо назораи нуқтаҳои бешумори ҷилодиҳандаи осмон, ситораҳоро дӯст медорем. дар назари аввал гумон меравад, ки агар онҳоро бишуморем чандин ҳазоранд, вале дар асл шуморашон ба миллиард мерасад. ба мисли он ки рӯшноии чароғи барқӣ ва ё керосини рӯзона мушоҳида намешавад ва танҳо дар шаб дида мешавад, ситораҳо низ дар шаби торик ҷило медиҳанд, вале рӯзона ба назар намерасанд, зеро онҳоро шуоҳои офтоб мепӯшонанд. ҳамин тариқ агар дар осмон моҳи равшан низ бошад, ситораҳо на он қадар хуб мушоҳида мешавад. ситораи ягонае ки рӯзона мо онро мебинем офтоб аст, аммо вай чунон ба замин наздик аст, ки мо рост ба он нигоҳ карда наметавонем, зеро шиддати нурҳои он ба чашми одам зарар мерасонад. офтоб ҳанӯз ситораи калонтарини дунё нест ва нисбат ба ситораҳои дигар гармии зиёд надорад. аммо азбаски он ба замин нисбатан наздик аст, ба назари мо аз ситораҳои дигар калон метобад. ситораҳо аз замин дар масофаи ниҳоят дур воқеанд. аз ин рӯ ба назари мо хеле хурд метобанд. ситораҳо ба кураҳои бузурги оташ монанданд ва аз худ нури зиёдеро паҳн мекунанд ва аз замин мо ин нурҳоро чун ҷилои нуқрагин ҳис мекунем. чунин ҳолат барои он аст, ки ситораҳо низ мисли офтоб аз газҳои сӯзандаи гидроген ва гелий иборатанд ва газҳои мазкур ҳангоми сӯхтан аз худ гармию рӯшноӣ ҷудо мекунанд. дар асл равшании ситораҳои аз ҳама бештар ҷилодиҳанда назар ба рӯшноиву гармии офтоб чандин маротиба зиёд аст. дар баробари ин ситораҳое ҳам ҳастанд, ки нури онҳо аз нури офтоб миллионҳо маротиба камтаранд.